감사합니다. 부임한 지 한 달여 ташаккур. Ҳамагӣ аз замони ба кор омаданам тақрибан як моҳ сипарӣ шудааст, лекин дар ин ҷо дар бораи Тоҷикистон кам кам огаҳӣ пайдо намуда истодам. Эҳсос намудам Тоҷикистон кишварест ки гузашта ва имрӯзаи он ҳамзистанд ва ба таври динамикӣ ба сӯи рушди оянда ҳаракат мекунад. Ҳамчун сафири навтаин барои пешбурди муносибатҳои дӯстона байни ҳарду кишвар ва ҳамзамон амалинамоии иқтидори табодули амалӣ ҳам масъулияти сангин ва ҳам ҳаяҷон дорам. 기쁨, 설레임을 함께 갖고 있습니다. 한국인에게 타지키스탄은 тоҷикистон барои кореягиҳо як гузаргоҳи асосӣ роҳи бостонии абрешим, кишвари баландкӯҳҳои помир ва ҳамчун кишвари дорои таърихи тӯлонӣ ва фарҳанги нотакрор ва табиати зебо машҳур аст. 1300 сол пеш замони салтанати қадимии Корея шиллаи муттаҳид дар Ваночонгҷукчол ҳикоят оиди саёҳати роҳиб ҳечо, яке аз 4 сафарномаҳои ҷаҳонӣ роҳиб ҳечо дарҷ намудааст. баъди ба анҷом расонидани зиёрати Ҳиндустон ва кишварҳои наздик, аз кӯҳҳои Помир гузашта ба кишвари Тан, Чини имрӯза рафтааст, ки Корея бо Тоҷикистон сарнавишту доду гирифти тӯлонии таърихии муштарак доштанро хуб мунъакис мекунад. Ҳарчанд ҳарду кишвар муштаракоти зиёд, аз ҷумла таърихи тӯлонӣ ва фарҳанги нотакрор ва дорои потенсиали баланди табодулу рушди ҳамкорӣ доранд, аммо равобит ва табодулу ҳамкорӣ то ҳол ба интизориҳои мо ҷавобгӯ нест. дар соли 2021 бо таъсиси сафорати ҷумҳурии Корея дар ҷумҳурии Тоҷикистон равобити дипломатӣ ба сатҳи сафир баланд шуд ва барои пешбурди муносибатҳои ҳарду кишвар заминаи мустаҳкамтаре фароҳам оварда шуд. Президент муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳам ба табодул ва ҳамкорӣ бо Корея аҳамияти хоса медиҳанд ва ҳамкориҳои ҳарду кишвар аз густариши равобити дӯстона ба тавсеаи табодули амалӣ ва ҳамкориҳо гузашта истоданд. Табодул ва ҳамкории ҳарду давлат дар бисёр соҳаҳо аз ҷумла дар сиёсат, иқтисод ва фарҳанг амалӣ шуда истоданд. Аз ҷумла низоми иҷозати кор як самти мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн Корея ва Тоҷикистон буда, барои таҳкими ҳамкориҳои ҳарду кишвар тавассути саҳмгузорӣ ба иқтисоди миллии Тоҷикистон ва мусоидат ба табодули бештари одамон замина хоҳад гузошт. То ҳоло ҷумҳурии Корея бо 16 кишвари ҷаҳон низоми иҷозати корро ба имзо расонидааст ва коргарони баландихтисос аз кишварҳои гуногун ба суботи иқтисодӣ ва рушди Корея саҳм гузошта истоданд. Дар ҳоли ҳозир ё имзои ёддошти тафоҳуми низоми иҷозати кор миёни мақомоти зиррабти ҳарду кишвар дар марҳилаи ниҳоӣ қарор дорад ва интизор меравад, ки соли оянда коргарони тоҷик ба бозори меҳнати Корея ворид шаванд ва сафорати Корея нақша дорад ба коргарони хоҳишманд бо роҳи такмил додани малакаи забони кореягӣ ва ғайра. ҳатман кормандон забони кореягиро бояд донанд ва барои забони кореягиро то андозае донистани онҳо мо бо бисёр марказҳои забономӯзӣ ҳамкорӣ карда истодаем ва барои забони кореягиро омӯзондан сафорат саъю талош карда истодааст ва вазорати меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар марказҳои омодагӣ пеш аз сафар барнамудаи кормандон ба хориҷа дар он ҷо низ забони кореягиро омӯзонда истодааст, дастгирӣ намояд. Дар оянда ҳам мубодилаи амалӣ ва ҳамкорӣ байни ҳарду кишвар дар соҳаҳои гуногун аз қабили кишоварзӣ, нақлиёт ва логистика, IT ва тандурустӣ бо суръати баланд пеш рафта истоданд. Аз ин рӯ умедворем, ки ба натиҷаҳои назаррас даст меёбем. ниҳоят табодули фарҳангӣ байни ҳарду кишвар аз соҳаҳои муҳими ҳамкориҳо буда, дарки дурусти фарҳангу анъанаҳои ҳамдигар барои рушди муносибатҳои воқеан дӯстона муҳим аст. Дар ҳоле ки таваҷҷӯҳ ба фарҳанги тоҷикон дар Курё тадрижан афзоиш меёбад, дар Тоҷикистон ҳам таваҷҷӯҳ ва вокуниш ба забони кореягӣ ва таомҳои кореягӣ дар баробари K-pop ва K-драма зиёд шуда истодааст. аз ҷумла дарк ва таваҷҷӯҳ ба фарҳанги Корея дар миёни ҷавонони тоҷик, ки чеҳраҳои пешқадами насли оянда ҳастанд, барои густариши равобити дӯстонаи ҳарду кишвар замина хоҳад гузошт. Сафорат барои беҳбуди дарки фарҳанги якдигар ва густариши табодули он чандин маротиба чорабиниҳои фарҳангӣ баргузор кардааст. моҳи июн дар театри опера ва балет фестивали K-pop баргузор шуд, ки дар он дар маҷмӯъ 13 даста, ки аз даври муқаддамотӣ гузаштаанд, аз тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон маҳорати барҷастаи хореографӣ ва овозхонии худро намоиш доданд. ва дар моҳи октябр дар чаҳорчӯбаи фестивали Корея аввалин намоиши моди Ханпок дар Тоҷикистон барпо мегардад, ки либосҳои анъанавии кореягӣ намоиш дода мешаванд. дар охири сол нақша дорем, ки чорабинии K-Beauty бо муаррифии косметикаи кореягӣ ва мусобиқаи теквандо барои ҷоми сафирро баргузор кунем. маълумот дар бораи чунин чорабиниҳои фарҳангии Кореяро метавон дар вебсайт ва Instagram сафорат ва ғайра пайдо кард. 타직의 문화에 대한 관심이 점차 증가하고 Тоҷикистон дар чаҳорчӯбаи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 пайваста суръати баланди рушди иқтисодӣ 6-8% дар як солро нигоҳ дошта истодааст ва афзоиши мудаввоми аҳолии Тоҷикистон барои рушди ояндаи иқтисодӣ динамизмро фароҳам оварда, интизориҳои рушди миллиро бештар менамояд.
ҳаҷми табодули мол миёни Корея ва Тоҷикистон дар соли гузашта ба $115 миллион расида, бори нахуст аз $100 миллион гузашт ва ҳамагӣ дар 3 сол суръати рушди тиҷорат беш аз 100% афзоиш ёфтааст. Ахиран ширкатҳои кореягӣ ба Тоҷикистон сармаягузорӣ карда, дар эҷоди ҷойҳои корӣ ва рушди иқтисоди он саҳм гузошта истодаанд. Гарчанде ки ширкатҳои кореягӣ ҳоло ҳам асосан дар саноати насоҷӣ ворид шуда истодаанд, интизорем ки ҳамкорӣ дар соҳаҳои гуногун аз қабили захираҳои маъданӣ, энергияи сабз, кишоварзӣ ва IT густариш ёбад. Сафорати Корея нақша дорад ки бо ҳукумати Тоҷикистон ҳамкории зичро ба роҳ монда, соҳоти ҳамкориҳои мутақобилан судмандро фаъолона муайян кунад ва ҳамкориҳои амалиро таҳким бахшад. Илова бар ин, барои рушди муносибатҳо ва густариши ҳамкориҳои ҳарду кишвар мо табодули инсониро фаъолтар хоҳем кард. Теъдоди сайёҳони кореягӣ ки ҳамасола Тоҷикистонро дидан мекунанд ва теъдоди тоҷикистонёне ки аз Корея боздид мекунанд сол то сол тамоюли афзоишёбиро нишон дода истодаанд. Сафорат ба нақша дорад ки тамоми кӯшишҳоро ба харҷ ҷиҳад то табодули инсониро минбаъд боз ҳам густариш дода, чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ ва фаъолиятҳои дипломатияи ҷамъиятиро ки метавонад ба ҳамдигарфаҳмии байни ҳарду кишвар мусоидат кунад, тақвият дода, таҳкурсии эътимод байни ҳарду кишварро мустаҳкам намояд. Азбаски ба ҳайси сафири нави Корея дар як лаҳзаи муҳими барои рушди муносибатҳои ҳарду кишвар ба кор шурӯъ кардам, барои ноил шудан ба таҳаввулоти бунёдӣ дар мубодила ва ҳамкорӣ дар муносибатҳои ҳарду давлат дар соҳаҳои гуногун аз қабили сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ кӯшиши фаъолона хоҳам кард. 양국 간 문화교류 분야도 빼놓 пеш аз ба Тоҷикистон омадан тавассути ютуберои кореягӣ дар бораи табиату халқи Тоҷикистон бисёр чизҳоро тамошо кардам ва бисёр чизҳоро омӯхтам ва дар он ҷо эҳсос карда шуд ки тоҷикон бисёр мардуми меҳмондӯстанд. Меҳрубонӣ ва эҳтиром ба калонсолон ҳамини тоҷикон дар Корея ҳамчунин фарҳанг ҳаст ки калонсолонро эҳтиром мекунем ва меҳмоннавоз ҳастанд. Кӯҳҳои Помир яке аз ҷойҳое мебошад ки дар солҳои охир ба Корея бисёр машҳур шуд ва аксари кореягиҳо мехоҳанд ки ҳатман дар давоми умрашон як бор аз Помир боздид намоянд. Ҳамчун сафири навтаини Ҷумҳурии Корея дар Ҷумҳурии Тоҷикистон муносибатҳои дӯстонаву ҳамкории Ҷумҳурии Корея бо Ҷумҳурии Тоҷикистонро барои тавсия додан он кӯшиш хоҳам кард ва бо ҳукумати Тоҷикистон ва бо шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон боз ҳам зичтар муносибатро ба роҳ монда ҳамкориро тақвият мебахшам ва дар охир мехоҳам ки фаъолиятҳои ман ва сафоратро шаҳрвандони Тоҷикистон дастгирӣ намоянд. 고자 합니다. 타직 국민들께서도 더 많은 관심을 갖고 성원하여 주시기 바랍니다. 감사합니다.